Салом, дӯстони азиз, ман Ҳакимӣ ҳастам аз Фаронса. Хуш омадед ба барномаи навбати мо. Дӯстони азиз, мо имрӯз сафар кардем ба яке аз шаҳрҳои дигари Фаронса, ки иншоаллоҳ шуморо дар ҷараёни барнома хоҳед дид, кадом шаҳр омадем. Ва як чизи ҷолиби дигар ман дар инҷа дидем, дар шаҳр, заводи шоколади ҳамин шаҳр дар Фаронса. Навор ки мебинед, шоколад завод шай ва насиб бошад, дар ин тараф ки мебинед, дӯстони азиз, мағозаи ҳамин шоколадай. Ин тараф нишон диҳед, дохилаш бинед, чӣ чизҳои тавлид мекунад ин ширкат. Ва дӯстон, гуфта намонад, дига шуморо вақти зиёди шуморо намегирам. Дига ҳатман канали моро бидури ҳимоят кунед. Ҳимояти шумо чи аз як лайк мондан, як комментарий навиштан ва ба дӯстони худ фиристодан. Боқӣ дига шуморо ба Худои поку манон меспорам то барномаҳои баъдӣ. Худо нигаҳдор.